ҳамада салом алейкум бардоро, Муҳаммад Шарипов ҳастам бо шумо ва имрӯз рубрикаи ҳаёти муҳоҷир. Лекин аз дигар рубрикаҳои ҳаёти муҳоҷир фарқ дорад. Мо дар рубрикаи ҳаёти муҳоҷир хиди одаме ки мушкилӣ дора баромада суҳбат мекунам. Ин одам имконияти баромадан суҳбат кардан надора, сабти видеоӣ фиристодае. Ҷолиб мешавад ки барои чӣ иша дар ин видео мефаҳмед. Дуюмуш, рубрикаи ҳаёти муҳоҷир барномаи хайрия нест. Лекин ин одам кӯмак пурсидааст. Барои чӣ? Агар касе видеои рӯзи шанбера SM News тамошо кардагӣ боша, агар ма дар ҳамонҷо хотиррасон кардагӣ будам дар ин бародар. Яъне ки ин бародар аз дохили спецприёмник. Дар спецприём маҷбур маншон мекунанд то ин ки розӣ шаванд ба ҷанг рафтанда. Ма далели ин гап ман мебарорам ба наздики як видео мешава аз дохили спецприём. Хайр умуман пурра дар ин бора гап мезанем бардоро. лайк мондана фаромӯш накунед барои дастгирии чунин барномаҳо ва мо боша оғоз мекунем барномаро. бардори дар Федератсияи Россия буда ки мушкилӣ доштанд ба YouTube, Instagram ё ин ки дигар сайтҳое ки дар Россия мамнӯъ ворид шуда намешавад, VPN-шон пешниҳод кардам. Баъзеҳо тарзи насби ҳамира намефаҳманд. Бародаро ба ҳамин хотир ман махсус ссилкае ки барои VPN мегзарен тавассути Telegram мондагим, яъне ки ссилкаи якум комментария будагира шумо пахш мекунед, шуморо Telegram канали ман мепартояд. Рост болои ҳамун видеое ки дастурамал барои насб кардани ҳамин VPN аст ва дар поёнаш ссилкаи хиди VPN. Яъне ки дар умум ссилкаи якум комментария будагира ссилкае ки навишта шудагияи ссилкаи VPN барои кушодани сайтҳо, ҳамуна пахш мекунед, ворид мешавед. Чунки дар якум комментария дигар ссилкаҳо ҳастанд ба мисли VIP канал. Баъзе бародаро хато мекунанд VIP канала қатъи VPN аҳамият битем бихонем. Хоб, шурӯъ мекунем барномаро. тариқи менеҷери баромадагия гуфтам ки бугӯш ман вақт ҷидо мекунам, занг мезанам. Ва аз он тараф гуфтанд ки ин ҳама вақт наметавона занг зада. Барои он хотире ки дар спецприёмае. Ва албатта ки ман дар уҷа будам, ҳама вақт телефон надорӣ ва телефоне ки алоқа баромадагия аз худаш нест, аз ким кадом каси дигар, яъне ки илоҷ карда ёфтааст, чӣ гунае ки худаш мега. Ман гуфтам агар ки дар вақти муайян кардаи ман алоқа баромада натавона, пас видео сабт куна, чӣ муроҷиати дора дар ҳамонҷа буга ва мо видеоро дар барнома ворид мекунем. Хуб, гӯш мекунем бародаро, чӣ гапу чӣ корае. салому алайкум бародаро, ман Айкӯбеш Абдураҳмони Ҷомеъ таваллудам 2003. 3 моҳ мешавад ки дар ҳамин спецприём Егорус ки под Москваам ҷа маҳкамем. 3 моҳ ва хона газарагӣ нестам, вообще хонагиҳо дарак надорам ки ман ҷа чӣ ҳол дорам, хабардор нестан айма. ҳамҷа 3 моҳ мешавад овалагӣ партофтагиян, маҳкам карагиян дар одиночка. Дар одиночкаем 3 моҳ ина дина гузашт. рӯзи 13 бо 3 моҳ дига судя решат накард, 3 моҳ дига добавит кардан. адвокат дар кора бародаро, адвокат дар кора гиштоби. ин хеле ҳам бетартибия бародаро. 3 моҳи дига бо ворид кардан 6 моҳ мешавад дар спецприём. И ба мисли муҳлати ягон ҷинояткор мешавад. Кора гиштоби адвокат бигирем бародаро, дастгирӣ кунанд, канали якаи Муҳаммад Эсен Шарипов. штоби хона бирем назди падару модар. аҳволмо ганда бада, ганда касали вазмин шудагием. 20 бор заявление нависагием, қабул намекунанд тамоман. мебинанд вообще аҳамият наметиҳанд. хеле аз сахти бад задагиман, хеле азоб додагиам. дар бораи задану дар бораи азоб доданашон мо дидем дар барномаи гузаштаи хабарҳои оқи падарс ки мемондем мешидва, яъне ки SM News буд, хабарҳои муҳоҷиратӣ. мо дидем ин масъаларо, медонем. Дар берун чунин латукуб кардан дар спецприём албатта ки мешавад тасаввур кунед чӣ гапае. Ва ҳамаи бародаро сабабаш маълумае. ма аллакай як сол зиёд пеш гуфтагӣ будам ки ҳамаи корҳо ба хотири оне ҳастае ки ҷанг баранд, бародарои тоҷика ҷанг баранд, ё ба зӯрӣ ё ба зорӣ ё ба зар гуфта ҳамаи роҳҳоро истифода мекунанд. аввалан роҳҳои заррӣ истифода шуд, яъне ки биёен имзо кунен барои ҷанг рафтан, мо шумода шаҳрвандии Русия метавем гуфтан. ба ёд дорем? Вақте ки нашид, баъдан биромадан зори қатъӣ, яъне ки
бале бардор, аз тарафи Россиям, аз тарафи властои Россиям кунлиши нисбати муҳоҷиро шидагӣ буд. Яъне ки баромадан таъриф кардану беҳтаринанд, дигарану мақсад мо дина ҳурмат мекунем. ба ёдтон боша, агар як муддати кӯтоҳ чунин кор буд, яъне ки тарафи зорӣ нест, тарафи золиш буд. Акнун ин ду тараф диданд ки нашуд. яъне ки нашуд не шид. бисёр муҳоҷиро аллакай дар ҷанг ҳастанд, лекин ин ба хотири зориву зурии ваё не, ба хотири ба мисли Лангулию Момаҷон даҷҷолои хиёнаткорои тоҷикӣ ҳастанд, ки мардуми хиди тоҷика ба ҷанг рӯҳ балад мекунанд, ҷанга рафта кӯмак мекунанд то ин ки дар назди ӯ сафед шаванд ва дар бораи ҷангҷӯҳо видео мекунанд то ин ки дигаруда ҷолиб шавад, завқманд шавад, раванд. аз ҳамин хотир бисёр мардуми тоҷик ҳаст дар ҷанг, бисёр мурдаистанд, лекин бозам ҷанг одам зиёдтар лозим мешавад. ва як роҳи дигараш ин тарафи зуришай, чӣ гунае ки шумо диден аз ӯ ҷо латокӯб карда қабидан овардан, дар спецприём маҳкам мекунанд, яъне ки ҷавоб наметиҳанд, ҳамин қадар маҷбур мекунанд ки одам розӣ шавад барои ҷанг рафтан. мисол мегӯянд ки ҳоло айҷа ба ҳамин қадар мушкили депорт шай, ҳоло муайян нестай кай депорт мешай. агар ки ҷанг равӣ, мисол як контракти яксола барои мисол ё ин ки 6 моҳа любой фреб мекунанд. дар ивази ту мешавӣ иштирокчии ҷанг, қаҳрамон, шиносномаи Русия. Ту медонӣ ки чанд қадар жид мекунӣ меганша. Лекин 99.9% кафолати марг аю тараф. Чунки Россия дар ин ҷанг дар позитсияи заифай. Хоб гӯш мекунем бародара. ай иҷа дигар ҷо бурдагиям медорам комната ки имзо ки мақсад подписатсия ки барои ҷанг рафтан хеле гапҳо гуфтагиям. инам хеле бародаро дастгирӣ кине, симкарта наметиҳам штой ба хона гап занем, ба модар гап занем, ба соҳибо. ва ёрам да ташвишам, намедонам да чӣ ҳолам баё. сум дар кора бародаро. тасаввур кардем бародаро, чизеро ки мавзӯре ки гап задем. ва як чиз дига ба дӯсто, ин бародар барои рӯша нишон додан ё ки надодан ягон сухан гуфтагӣ нестай, ягон хезидиядам гуфтагӣ нестай, лекин ман худам хира мекунам рӯи ҳамира барои чӣ бугӯ. Чӣ гунае ки мо шумо медонем Лангулию Момаҷон душмани ин муҳоҷиранд ва бо ӯ кор доранд, ране ки ҷанга рафта дастгирӣ мекунанд. фаҳмидед на связша? дар ҳоле ки ин одам чӣ? Бале, дар ҳамин бора гап зад, дар борае ки маҷбурӣ ба ҷанг дигар корош, ино метавонанд ки дар ин мушкилӣ кунанд. ҳамин видеоро фиристанд, баъдан дида бо ябора мушкилтар шава корш. ин бечора ба умед ки ҳал мешава. лекин мабодо ягон касда ки лозим боша, ман дорам сабтира ки расмшам ҳастай. ин барои мабодо ки ягон касе ки мисол бовар накуна бигӯя ки ягон дурӯға ё ки ягон кори буре, ягон чизи дига агар бигӯя, ҳама чиша ман дорам. но барои бехатарии худаш ман худам вақте ки гӯш кардам то иҷои видеора, чунин фикр дар сарам зад ки ира метавонам баъдан проблема кунам. сум дар кора бародаро. дастгирӣ кине, сум дар кора 90-100 ҳазор ки штой адвокат бигирем, штой бирем хона бирем. инам хеле бародаро дастгирӣ кине ҳама каса канали акай Муҳаммад. ва бародаро, картаи ин бародар дар рӯи экран гузошта шудагиай, бетараф набошен. касе ки метавона кӯмак карда, касе ки наметавона, танҳо ба ягон ҷо падилитса кунен, ҳаминам ягон каси дига кӯмак мекуна, сабаби хайри шумо мешен. хоб 90-100 ҳазор ма фикр мекунам бародаро ӯ қадар суми душворам нестай, албатта ки ҳама каса мо метавонем ин кора карда. ва вақте ки баромад аз ӯ ҷа, баъд як бор дига барнома даъватш мекунему, рӯи рӯшҳод кушод, баъдан суҳбат кунад, ҳамаша бифаҳмонад. чӣ гуфтен шумо? дар инҷа ма худам чунин хулоса баровардам ки маҳкам кунам шахсиятша барои бехатарии худаш. шумо фикрҳои худтонро бародар дар комментария бинависен, оиди ҳамаи гапу кор чӣ фикр дорен. ва бо як бор дига мегӯмтон ки ҳашор бошен. шахсое ки худшона ҳамчун хизматгори мардум эълон мекунанд, дар асл хиёнат ба ин мардум мекунанд. ма намедонам ки барои чӣ дар сари мардум чунин гап ҷойгир шудагие ки гӯё ки ӯ хизмат мекарда бошанд. яъне кам мефаҳмам, мумкин аст сабаби оне бошад ки
дар ҳар як видеошон худшон мегӯянд ки мо хизмат мекунем. ما الحمدلله امروز خدمت کردم ما خدمت کردم خدمت میکنم من خدمت کردم خدمت میکنی дар асл золими халқай. اگر تو همین قدری مرا شانس میداشتی که خود یک هست یا جا میگفتی بگم در حقیقت همین بابا لنگری تر زنگ زد گفت که 100,000 میلیونه зулмша дар ин видео мебинем ки чӣ гуна мардуми тоҷика таҳдид мекунад. گرفتگی بردگیشان ин одам хатари мардумай, хатари миллатай. ҳамин гап ба мисли як паразитворӣ дар сари дигарон ҳам часпидагиай. лекин шумо фикр кунед ки кадом хизмат як ниёзманде ки муроҷиат мекунад дар каналот ки видеош кунӣ ҳамина хизмат гуфта мешавад? не бародаро, ин хизмата шумо мекунед. маҳз шумо, бале шумо тамошобино, мо блогеро танҳо сабабем. ягон ташаббутонем аз тарафи худмон ҳамон қадар кӯмак мекунем ки тамоми мушкилиҳо ҳал намешавад. дар ҳолате ки даробо 500,000 миллион ҷамъ мешавад, мушкилиҳошро ҳал мекунанд, сабабгор маҳз шумоен, маҳз мардум. яъне ки фикр кунем ки меҳнати шуморо ба ин гапошон ва ё ночиз мекунанд. яъне ки дод мезананд ки ман хизмат кардагиам. ما خدمت کردم خدمت میکنم من خدمت میکنم ва дигар бародарам ҳамин чиза дар саршон ҷойгирӣ мекунанд ки ҳо ӯ хизмат карда. не бародар, ту хизмат кардаӣ. одамере ки дар канали дилхоҳ блогер мебарояд, кӯмакш мекунанд, шумо хизмат кардагиин. бале, блогерам дар иҷаз ҳами калон дора, лекин танҳо блогер не. бале, блогер вақт ҷидо мекунад ки вақт худаш пул меиста. дар ӯ вақте ки қатъи одам гап мезана, дар як ҷои дига кор куна, пул ба даст меовард, маблағ ба даст меовард. лекин дар иҷа сарфш мекунад. ҳо ҳаминам хайр мешавад, ҳо ҳаминам меҳнат мешавад, лекин танҳо аз блогер не. меҳнати шуморо, хизмати шуморо, имена бинандаҳоро ки гап мезанад? фаҳмидин? вақте ки дилхоҳ блогере мебурояд дод мезана ки ман хизмат кардам, ما خدمت کردم смело метавонед дар рӯш туф кунед. бе ягон чӣ, чунки хизмата бародар, апа, хоҳар, модар, касе ки мара тамошо дорӣ, ту мекунӣ. хизмати кардагитро аз дастат мегиранд, дар худшон мемонанд, воима дар осмон. ин як тараф беста. дигараш оне ки хизмат не, ба ғайр аз хизмата шумо мекунед, иш понятно. ва ё хиёнат мекунанд. ин гуна хиёнатҳо ба мисли таблиғи ҷанг. фаромӯш накунед инра ҳеҷ гоҳ. ва албатта вақте ки ту ҷанга таблиғ мекунӣ, мо мурдаи тоҷика роӣ мекунем, мега ҷанга ки таблиғ кардӣ тоҷик мемра. яъне ки як бародар баромадагӣ буд, гуфта ки як бизнес ай чӣ ай? вақте ки ҳамиён набуданд, мурдаи кам буд. марг дар дасти Аллоҳ ай. марг дар дасти Аллоҳ ай. одам ки мурд, мераванд гӯш мекунанд. як шахсе ки муроҷиатгаре ки дар канал баромад арз кард ки як мурда дора, бояд бугуронанша, сум дар кор ай. блогер видео мекунад, сум ҷамъ мекунад. ин кор дар канали ман ҳам ҳаст, дар канали дига блогерам ҳаст. лекин чӣ ба ай ӯ дар гуфти одамо ки ярка метавад ба гуфти одамо ки ӯ маҳз ҳамин корро мекунад, барои ин хотире ки бисёр гап мезананд дар ин бора, барои ин хотире ки бисёр меган. ما خدمت کردم як видеои чунин агар шава, дар чандин каналошон ҳамуро копия ба копия мепартоянд, шортсо мекунанд ки ба хотири кӯмак нест. ба ёдтон боша, агар ма момаҷонро дар эфир даъват кардагӣ будам, гуфтам ки видеои ҳамин ниёзманда ту дар шортсот партофтагии бекарта ба чӣ хотирай? медонӣ на? яъне ки видеои ниёзманда дар каналот партой, ту карта мемонӣ ба хотири кӯмак карданай. ва ё ҳам ту мепартоянд, тақсимшон мекунанд, ҳичи не, барои чи ай худнамоӣ ай дӯстони азиз, худнамоӣ, то ки дар сари мардум ҳамон чиза ҷо кунанд. ва ин хеле ҳам паст ай ки ту бихезӣ ҳамин чиз қатӣ хита сипар кунӣ, ҳамин чиз қатӣ дод бизанӣ ки шумо мара ҳурмат кунед, барои он хотире ки ман ниёзманда дар каналам баровардам. айбай наоборот, тамошобин бинанда бояд ки ба ҳоли чунин шахс биханда, на ин ки бояд лабшоҳои ӯро дар гӯшҳои худаш овезон кунад. аз байни раҳ мурдаро меқапанд, гироба маҳан мекунанд,
мега инами гроба мо кумак кардем, ягон карташ мондагин, ягон чиш не, мегам гроба мо кумак кардем ва рекламаҳои хучона мезананд. Доказат мекунем ки чӣ гуна ту мурдахӯрӣ. 18 минут видео. Мо дар 18 минут видео ҳамроҳи шумо ҳоло тамошони мақсади ё авторски права назананд, гӯш мекунем ки дар 18 минут видео ин одам чӣ кор кард. азиз масъалаи ҳиҷума кадоме ки бихоҳем ҳиҷумаи бепул беғарзи ҳамун банкаш бардорем. Банкаша шумо худтон ё ки қарзтон бигирем баред ё ки бихаред. Ман намегум рекламаро бародаро. Ман намегум реклама накунанд. Реклама ҳамаи мо мекунем. Но рекламаро ту бояд заслужид кунӣ. Ту барои реклама бояд ту меҳнат кунӣ. Ту бояд кор кунӣ ки ту ҳамун як чизе ба мардум битӣ ки ба ивазаш ту реклама карда битонӣ, ҳамун виҷдонат вардора ки ту рекламаро барои чӣ кардеси. Масалан авякас масал бихоҳи ки билета фанд накунам, фейб накунам, ана торак ина. ин торак дан уже сеим реклама рафтестай. Но интересно ин нест. Мо даш тамошо мекунем ки ҳамин видео 18 минут чӣ видеоа. Гроб бурдеся лангари давида айдамш мева ман мекуна гроба. Мане ту доказат кардаси ки руд сиёҳай. Ту мурдара ман карда ки видео кунӣ ки чӣ дар байни раҳ гроба ман кардай ки видео куна рекламаша мона. Бародаро, ман нагуфтестам ки ич хеле одама ё ки ман таҳира накуфтестам. Ранги ё мераванд история мекованд. Худшон абровардесиян. Худш ба забони худ фисай ки ман дар байни раҳ гроба ман кардам ки хама таъриф кунам, ман бихезам реклама монам. Ту твари. Ту одам нести. Ту даҷҷоли ту шайтон ба ниқоби одамӣ. Тарош риштариш дар та ҳайф шудагия твари сука. Баъдан баромада дар асоси ҳамин гап мезананд ки ин ҳамин хизмати моe. Ягон ҷои чашмбандиш нестай бародаро ки хизмат не бизнесай. Яъне ки ба ғайр аз оне ки ӯ гроба мардум кӯмак кардагия бурданда, ба ғайр аз оне ки мардум кӯмак кардагия. Дуюмаш оне ки ӯ гроб ба худи ин даҷҷолблогер фоида овардагия, чунки рекламаҳоша дар дохили ӯ мондай. Дигарро масхара мекунанд ки суратҳошона дар видеоҳошон мондааст, аз чизи ва ё наздикошона мехӯронанд, пас шумо аз чизи мурда мехӯронед. ин гапҳои пучу бемантиқтон хеле вақт соаташ мея бо ма дар ин бора гап мезанам. яъне ки дар бораи ҳар як касе ки шумо гап мезанен ва дар видеотон реклама дорен, маънои ӯро дорад ки мувофиқи мантиқи худтон наздикотона аз чизи ҳамон мехӯронена. кала пучо ба ин калаи пуштон шумо кира метавонед бовар кунанд худ ба дурӯғотон? Ҳамон одамеро ки дар дараҷаи худтонае. Бардоро фикри вақитона дар комментария бинависен. Гап ҳамин қадаре ки бугӯи нисбати ино кам намешава. Муҳим оне ҳастае ки бифаҳманд. Дар рӯи экраntон видеоҳои дигар аз ҳамин рубрика дар ин тараф ва ссилкаи веб канал дар ин тараф. беҳтарин видеоҳое мешавад ки барои зеҳну мантиқ ва ҳамчунин барои анамихи даҷҷоло муҳофизат кардан хита аз анамихи даҷҷоло. Яъне ки чӣ гуна муайян кунӣ ки мардум дурӯғ мега ё ин ки чӣ гуна хита аз дурӯғгӯ ҳифз кунӣ. ин гуна барномаҳо ҳам аст. Яъне ки барномае ки дар ҳаёти шумо лозим мешавад, ин дар веб канали ма аст. ссилкаш дар инҷа дар пастказка. ҳамчунин дар якум комментария ҳам аст. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.